ассалому алейкум дӯстон. Инак дар комментарийҳо хеле бисёриҳо менависанд, ки чӣ хел забони русиро тез аз худ кунем. Инак 10 роҳи омӯхтани забони русӣ. Поделиться, лайк, комментарий, подписаться ва рафтем. аз соддатарин оғоз кунед. қадами аввалини омӯзиши забони русӣ аз худ кардани алифбои он аст. аз ин рӯ бисёре аз ҳарфҳо гарчанде ки ба ҳам монанд бошанд, ҳам маънои садоҳои гуногунро доранд ва баъзеи онҳо комилан беназиранд. агар шумо аз худи аввал ба алифбо ва асосҳои фонетика ба қадри кифоя вақт сарф кунед, он гоҳ омӯзиш тезтар ба пеш меравад. афсонаҳои кӯдакона барои таълиму хониш хеле мувофиқанд. рӯйхати онҳоро метавонед дар Википедия пайдо кунед. онҳо бо забонҳои содда ва дуруст навишта шудаанд. инчунин хониш ба шумо кӯмак мекунад, ки асосҳои забонро эҳсос кунед, тарзи зебо ва дуруст сохтани ҷумлаҳоро ёд гиред. дуввум, такрор модари дониш. зарбулмасали қадимӣ чунин мегӯяд: дар ҳама ҷойҳое ки шумо вақти зиёдро сарф мекунед, дар хона, коргоҳ, мошин, коғазпора ё худ карточкаҳоро бо калимаву ибораҳои русӣ ба мебел, асбобҳо, табақҳо ва ҳама чизое ки шуморо иҳота мекунад часпонед. ин ба шумо кӯмак мекунад, ки калимаҳои навро ҳамеша дар пеши назар нигоҳ доред ва бо мурури замон онҳоро дар хотир сабт кунед. севум, ҳама чизро сабт кунед. ҳамеша ба хотири худ такя накунед. ҳамеша ноутбук ё телефони мобилро дар дасти худ нигоҳ доред, ки дар он шумо метавонед зуд ҳар гуна қайдҳоро дароварда бошед. дар охири ҳар рӯз қайдҳои худро аз назар гузаронед. дар байни онҳо албатта чизи заруре меёбед. мо тавсия медиҳем, ки блокнотҳои махсусро барои қайдҳо истифода баред, ки дар онҳо аломатҳои мувофиқ ба варақаҳо пешакӣ гузошта шаванд. ҳамин тавр қайдҳои шумо ҳамеша сохторбандӣ ва барои дарки бандӣ қулай хоҳанд шуд. чорум, ҳамеша дар тамос бошед. ВКонтакте ё Одноклассники, ки аналоги русии фейсбуканд, нисбат ба бародари калонияшон дар бисёре аз кишварҳои пасоширӣ маъруфанд. корбарони рӯззабон аз шиносоиҳои нав бо хориҷиён хушҳоланд ва ин барои сайқал додани донистани забон хеле муфид мешавад. ба шарофати муошират дар шабакаҳои иҷтимоӣ шумо метавонед зуд хониши худро такмил диҳед ва фарҳанги шабакаӣ ягон каси дигарро омӯзед. илова бар ин, баъзан дӯстону шиносон ҳангоми чунин муоширати ғайрирасмӣ метавонанд баъзе падидаҳо ва мафҳумҳоро нисбат ба омӯзгор беҳтар шарҳ диҳанд. панҷум, кино, мусиқӣ ва блогҳо. барои бисёри роҳи ҷолибтарини омӯзиши забон ин тамошои филмҳо, гӯш кардани мусиқӣ аст. филмҳоро бо забони русӣ, яъне оригиналӣ тамошо кунед, сурдҳоро бошад гӯш карда такрор кунеду хонед. шашум, бо забони русӣ хонед. хондан малакаҳои забонро хеле зуд инкишоф медиҳад. кӯшиш кунед то ҳадди имкон забони русиро мутолиа кунед, аз қабили китобҳо, вебсайтҳои хабарӣ ва блогҳои рӯззабон. ҳамин тавр шумо дониши худро такмил хоҳед дод ва тафаккур, фарҳанг ва ҳаёти ҳаррӯзаи русро амиқтар меомӯзед. дар ниҳоят, хондан ҷолиб аст. ҳафтум, ҳеҷ гоҳ даъватҳоро рад накунед. агар шуморо ба зиёфат ё танҳо барои чой даъват карда бошанд, пас итминон ҳосил кунед, ки шуморо ба ғизои беҳтарин пешкаш мекунанд ва воқеаҳои ғайриоддӣ ба шумо нақл хоҳанд кард. ин муоширати зинда ва осуда як роҳи олии такмил додани маҳорати суханронии шумо, омӯхтани фарҳанг ва пайдо кардани дӯстон мешавад. боздид аз кишвари рӯззабон, яъне шумо метавонед ба кишварҳои рӯззабон чун ба саёҳат, дониш аз худкунӣ ва албатта кор сафар карда метавонед аз наздик бо онҳо шинос шуда бошед. нӯҳум, ҳамсафаре пайдо кунед. ҷустуҷӯи ҳамсӯҳбате ки забони русӣ барояш модарӣ хоҳад буд чандон душвор нест.
шумо метавонед аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода баред, аммо агар шумо дар кишвари рӯззабон бошед, ҳатман касеро пайдо кунед, ки бо онҳо вақт гузаронида тавонед. ин на танҳо ба шумо кӯмак мекунад, ки дӯстони нав пайдо кунед, балки инчунин ба шумо барои зудтар омӯхтани забон кӯмак мерасонад. Ва даҳум, як шуғли навро аз худ кунед. Тупазро дӯст медоред? аз дӯстони худ хоҳиш кунед, ки ба шумо тарзи пухтани баъзе аз таомҳои анъанавиро омӯзанд. шумо ба мусиқӣ машғулед, якчанд сурудҳои анъанавӣ ва сурудҳои машҳури муосири русиро омӯзед ва фарҳанги русия амиқтар ғарқ шавед. ин шуморо боз ҳам ҷолибтар суҳбаткунанда месозад ва ба шумо имкон медиҳад, ки тафаккури русиро беҳтар дарк кунед. ҳамин тавр шумо метавонед бо одамони рӯззабон зуд забони умумӣ пайдо кунед ва шумо метавонед таҷрибаи бештари гуфтугӯӣ ба даст оред. дӯстон, мо боварӣ дорем, ки маслиҳатҳое, ки мо ба шумо додем, раванди омӯзиши забони русии шуморо осон мекунад. аз душвориҳо натарсед ва дунёро омӯзед. барори кор доимо муваффақ ва саломат бошед.